Salom. Tortpa salom. Ozoda salom. Malika salom. Salom Saida. Salom. Salom Rahmat soz shuma chiqil. Турецкий сериал chiqili va yo serial бошад. Salom, salom. Сёвуш копияи дадаш. کسی بینن اگر میگن که کپی دادش بده. مافجیگول سلام. اپای مافجیگول شمایید با ما خوندیزم این چینه زندگی گفته. سلام. اپای مافجیگول خالا آمدن می امروز یا که نه؟ سلام. رحمت ساز خدا باشکر کدکا. سلام. نیلوفر ناز حالی نامده نیلوفر. اپای مافجیگول شما آمدن می. سلام. سعید محمودی سعیده تام. بله زن هستم. مطلب رحمتов. رحمت کلان لیلیا. ها چی گپو خبرو وای طرفو با پیمان جگو یک هفته زیاد شد نرفتیم. من ویدیوها ده هستم کو. سلام. سلام سمیه رحمت ساز شما چخل. سلام نیلوشکا حالی نامده. سلام از کراسноярск. سلام نیسا. سلام سایده ما خانه ده بکار امروز خواستم یک دوتا ویدیو کنم نکه نشد. خانه خوشتامانم رفتم آمدم که علاقه بگاه شد. خدا باشکر سیاوش هم اینجا در گوره ده بس نمیشه. نیم ساعت خواب رفته تمام. خدا باشکر ساز مهراج یعقوبوف. آرامی ها افی مفجیگل. مالش من همین یک تا سریال ترکی تماشا میکنم تمام. دیگرش در خشم نیست تماشا کنم. از حد دور و درازن گفته. سلام شبنم. سلام. میخوام رفتن نکه حالی امکانیت نیست رفتن نگویم. نصیب میبینیم. که امکانیت شود میریم. سلام از مسکو. زمیره بای تلفن شده کمین کتی یک ساعت تلفن کتی گپ زده میگوین اینش تلفن کرد وش تلفن کرده کار پیدا شد. برای همین بعد گفتم که خوبترش کشم شه کارم بود کنم. برای همین نه خنک نیست. پلیتا موندگی هر روز از سر تا شب پلیتا در گیران من وابشه نمیکشم. پلیتا با یکم وقت اگر که خونه خنکی باد شود کاندیشنر در میگیرونم. نه که ازی کاندیشنر نمیمونم. فقط همین یک پلیتا. چند روز شد هوا خنکی باد نه که سحری خستم هم همین درختو یخ کردگی هم خیلی. 01 السلام.
ҳамкурс салом. Шумо кадом ҳамкурс? Кай шавҳарам гӯянд ки нишон тен, ҳамон вақт нишон медиҳам. Ман имрӯз якта видео мемонам, ҳамон видеода сиёвуш ҳастай. Ай наздик не, ай дурӣ гӯем бисёр ай сиёвуш. Салом, Гулия. Не, чӣ батарсам? Ами якчанд шаб шуд ки очамшон неста Нилуфар кати. Агар не фақат очам Нилуфар кати хоб мекунем мо. Не, Нисо мехом рафтану, лекин имконият нест мегум ку. Кадомиша чира мебинам? Муталлим. Ҳозир ман мегӯям ки чӣ хел навз шумо Россияда ҳастен. Салом, Сабр. Рома, салом. Рости гап ҳама хел шуд ки ман худам ҳама хел мехостам, лекин ман ҳама вақт фикр мекардам ки шавҳарам намемонанд. Блогер шудан ҳама хел як рӯз шуд, ҳама хел дар бораи ҳамин блогерӣ гап задем. Баъд ман гуфтам ки манам мехоҳам агар кунен видео. Раҳмат, хуб. Рома, шумо чӣ хел? ҳаво мегӯм ку чанд рӯз шуд Нисо нағзай ҳаво. Офтобак буромадестай. Омина, салом. Гуля, двоё кушодагиянд ку Ээфир дар комментариҳо ҳамаш кушодагиянд. Салом, Сулҳия. Нисо ҳама хондагиям. Kids World. Шумо инҷо каналтонда чӣ нишон метиҳед барои кӯдако? Замира гаптона нафаҳмидам. Чанд бор домаду ютуб ку ки эфир мекунад нафаҳмидам рости гаптона. Салом, Исмоилҷон. Омина ягон хӯроки не хӯроки нав нест гӯем. Тем более ҳозир хонада ҳеҷ кай нестем. Ман умуман ягон хӯрок тайёр намехоҳам кардан гӯям. Ҳа, шумо ҳамкурси Айхуҷан будагӣ? Ки номатона нависен канӣ? Салом, Назира. Три доченьки. Ман ҳамха канали шумо кофтам, гуфтам аби каналашон Три доченьки бошад ё ки чӣ бошад. Гуфтад ина иқа кофтум, ба гуфтам хай эфир кунам, ин дафъи дига ба мебинам. Шумо чӣ хел? Хостам имрӯз як бор каналтон даромада тамошо кунам видеоатонда ки натонистам ёфта. Ҳамқа менависам, дига чӣ мебурод? Ҳашт моҳа шуд Сиёвуш. Мо шаҳри чӣ ҳаста, Нисо? Ҳа, Сабр, шумо нав дромаден чӣ канали мо? Ҳа, амҷа ҳашт моҳа шудаги Равшан инҷо бозӣ кардестай. Ҳа, сериали туркӣ Запретный плод тамошо мекунам ман. Россияда тамошо мекардам, бо инҷо омадам тамошо кардестам. Як ҳамон сериала тамошо мекунам ман тамом. Бо вай «Чёрная любовь» чим чӣ будак, рости гап вай то охирша тамошо карда натонистам. Аз ҳадди баъд дуру дароз натонистам шо тамошо карда. Ҳа, нагӯен. Акатон беҳади баъд зиқ шудагӣ унҷода бекӯдако беҳад. Мегӯям ки хона медурои оромӣ, ҳеҷ кан нест. Бале, ман шавҳар дорам.
салом, раҳмат, соз, худо ба шукр. Номтонам нависед, рости гап инҷода номатон чӣ хел хонам намедонам. Шумо чӣ хел? Саломат боша, Нисо. Вай саломат бошад. Илоҳӣ пешай ҳама сода. Хайр асос фарзанди сиҳату саломат бошад. Тамом. Духтарай, бачаҳай фарқаш нест. Сиҳат саломат бошад шуд. Хай охи шумо дар айбаки шумо эфир дуромада шиштаин. Эфире ки ҳамаш занҳо ҳастанд. Мижгона салом. Кӯдако соз, худо ба шукр. Шумо чӣ хел? Хел ремонти ами хонаҳоя кардем тамом. Хел ремонт кардагине ки холӣ баъд насиб иншоалло бо оста ҳамаш мешавад. Кӯдакҳои мумкин нест, чӣ ба мумкин нест? Мумкин нишон додану, лекин бояд ки аз ҳадди баъд фақат кӯдакҳо бошад. Агар бояд ки сину ҳамон видеоҳотонда ҳастай, ё ки кӯдакҳо ҳастай ҳамин видеода, ҳамин хел настройкаҳошда ҳастай даромада кобинку, бояд ки ҳамин хел вай кунем. Наистин ки барои кадом чанд сола то чанд солая видеои шумоя мумкине тамошо кардан. Амин, раҳмати калон, сабр. Салом. Салом, Рамзулло Нурматов. Даюд ҳаст. шумо куҷода эфири мана айгиҷои ёфтен ё канали мана ёфтен шумо хел? Салом, мо тоҷикем. Мусил салом. Раҳмат, соз, шумо чӣ хел? Салом. Чӣ ба? Намедонам, авторский намекунад ку. Хай агар авторский кунад бо удалит мекунам ша. Главный видео авторский накунад шуд. Нисо майлаш мерам. Нилуфар ай ҳамо айни гузашта рафт. Амин илоҳим. Чӣ орзуе дорем амалӣ гардад. мо ҳоли Тоҷикистонда ҳолиам. Шавҳарам рафтану, лекин мо инҷода. Шавҳарам ҳолиам ҳамон хонада. Лилиям фарёд кардан ки биёен бо ҳаминҷа гуфта барои ҳамин бо рафтан. Шококолате Kids. Ман чӣ канали шумои номаша гирам? ба ҳамин канал обуна шавин, тамошобинони гиромӣ. Ин канал барои кӯдакҳо ҳай. Дар бораи чай нависен канӣ? Чӣ ба хондаестам ку ман номошона гирифтаестам? Мусил. Мумкин ки шумо аҳамият надиҳед ё ки нафаҳмиден. Нархи вайфай гуфтам ку ман видеодам гуфтагӣ ҳастам муаттар. Вайфай ман моҳаш 180 сомонай безлимитай. Подключит карданаш бо вай сим дар кор, пули вайфай дар кор. Чӣ қадаре ки сим бисёр бошад, ҳам қадар қимат ва нархи вайфай бо. Салом, Умарҷон, раҳмат, соз. Кӯдакҳоям худо ба шукр, соз. Шумо чӣ хел? Рамзулло салом.
ҳама нағз, худо ба шукр. Шумо чӣ хел? ҳавая тамошо кардам, ҳамун чорнаи либофа тамошо кардам. Мегӯям ки то 20 серия тамошо кардам, тамом, баъд дига тамошо накардам шад. вайфайшондагӣ намешуд. Охир ман телефон мегафон 250 сомона подключит кардам, нашуд вайкати аз ҳадди баъд безеб. Баъдам ин вайфай ҳозирам ҳамин вайфай беҳад суст шудагӣ ҳаю компютер кати умуман кор карда намешуд. Ҳамин телефон кати гӯем камтар. Не ки қиндай ҳама чи телефон кати мусил 250. Умарҷон чӣ ба ман саломтон алайк гирифтам, номатонам хондам. Омин омин Гулия. Майлиш ҳатман. Манам имрӯз якта видео мемонам, ҳамун ссилкаи ҳамун каналтонам комментарияда нависед. Ман гуфтам ки ман кофтам имрӯз натонистам ҳамин каналтона ёфта. Салом Тахмина. Салом жизнь мигранта. Омин. Салом Ваҳоб. Мусил чӣ ба ман ҳама ҳамин комментариҳои гапҳои шумо нависондагия саволотонда ҷавоб додестам ку номатонам хондестам. Салом Идибек. Салом Аҳмад. Нилуфар душанбе рафтагия. Гуфтам ку чанд рӯзаки душанбе дар сабрам бари ҳаваи хел бехабар шумо. Раҳмати калон қаҳор. Умарҷон Москва мехоҳам рафтану лекин имконият нест. Мегӯм ку ҳо худо ба шукр ҳама нағз. Тахмина шумо чӣ хел? чӣ ба мусил ҳама кати гап задестам. Ман уже сеюм бора номи шумо гирифта ҳамин гапҳои шумода ҷавоб додестам. Салом Ваҳоб. Мадина. Ман озирашта блогер тамом. Салом Зарафшон. Раҳмати калон Эраҷ. Лилия росту лекин мегӯм ку охи имконият неста рафтанда. Хона бепул ҳама чи ҳамон кори пешина ҳамаш нағзу лекин охи чӣ хел ман инҷода хусуру хуштоманама чӣ хел монда мерам. Ман якта келини калонӣ гӯем. Илоҳим шумоям башадор шавин. Сабр. Умарҷон салом. Ман чанд бор номатона гирифтам. Мультик барои кӯдакон нишон метиҳед шумо ё ки ягон развивающий ягон чизо? Шококолад Kids. Ҳозир мо шаҳри Чикалстаем. Рамзулло. Саломат бошед Муаттар. Агар ки влоги пешинаҳо агар ки просмотр гиранд гӯем. Агар як бор мана ҳамин видеота мемонӣ бисёр просмотр мегирад, баъд оста кам мешад ку на партои просмотрҳо нағз бошанд. Агар хай кор мекунӣ. Не ки ба фикрам оқа бисёр кор намекунӣ. Умарҷон саломат боше. Гуфтам коли Москва имконият нест рафтан. Салом. Нилушка 4 сола мешад февралда. Шоира срочно салом.
Салом. Мадина, ман чӣ кораям? Раҳмат. Созен шумо шоира? Тахмина салом Рамзулло. Ман таваллудам 93. Шудагӣ вай дигарое табрик кардестанд. Салом Аминка. Рост мегӯем, сабр. ман ҳамин ютуб дромадам ки эфири апаи хосият тамом шуд. Салом Мадина. Салом Муҳайё. душанбе хонаи ҳама хешу табору ман ҳамаша як лавагар ном мегирам. Бисёранд душанбеда хешу табору. Душанбе рафтак, Ҳисор рафтак. Маърифат нафаҳмидам гаптона. Салом Моҳирабону. хонаи хешу таборо мегум ку гуля гуля ҳози ҳама мерад ихе нагӯед. Салом кухня, чӣ хел шумо созен? Мо хуб, раҳмат. Худо ба шукр соз ёбуш. Умарҷон, раҳмати калон, саломат бошен. Муаттара не ҳоли дандон набровардааст ёвуш. Салом. якта келин бояд кати хусури хуштомонаш зиндагӣ кунад. Вай хонаи хусури хуштоманам бо тем боли квартира гӯем. Чӣ хел бо мо унҷода дута кӯдак кати. Мадина ягон торт пазам. Майлаш. ягон торти фасона. Инҷода беҳад қинда. Мехоҳам якта чӣ хел гуфтам ин торт мепазад, ширинӣ мепазад. Мехоҳам як бор пеши ҳавайё равам. Видео кунам чӣ хел торт мепазанд. Тортҳои гуфти шумо яки фасон мепазанд. Тестар зан кофтестан ваё. Чӣ ихтисос? Салом, раҳмат, хуб Диля. Интернет амин ай ҳама нағзаш вайфайай. ҳам арзонай гӯем, ҳам нағзай. Кор карда мешавад. Ман мегафони гуфтанд ки ҳама нағзаш 250 сомона. Ҳамин нағзай гуфтанд. Ман ҳавая гирифтам, не ки вай намешад. Салом Моҳирабону. Миҷгона салом. Нилуча созай душанбе дай Нилуфар. Шабнам майлаш ҳози ҳама каса мерем. Вай ай яғноб ай мардумаш ё ки ай ҳамон яғноба худаш. Салом. нағз ку развивающий бошад нағз. шоира шумоям каналтонда ягон хел видеоҳо ҳаст?
Не, ман Россияда нестам, ман Тоҷикистондам. Лилия, ҳа рост гуфтен. Бешавҳар қиндай. Насиб иншолло ҳамаш хуб мешад. Вақташ мешад ки моям ба мерем пеши шавҳарам. Илҳом Абдураҳмонов. Раҳмат. Привет, Мавзуна. 27 февраль. Салом. Нилушка душанбеда гуфтам ку. Сабр. Шумо чӣ кати духтарчатон нестен чӣ? Фарзона раҳмати калон ки видеоҳоя тамошо мекунем. интизор мошоира. Нилушка гуфтам ку душанбедай Ваҳоб. Салом Моҳирабону. Эфир ҳама вақт кушода ҳай, кадом вақти хоҳен метонен эфир кунен. Майлш ҳатман. Нилуфари майдаки ҳамунҷа дай мегумшам мерад. Маҳмуду Фотеҳ майлш салом. Саволтона нависен. Абдулло Насруллоев. Ман зани дуюм ҳастам ки гуфт. Хона мо сехонага ҳастай. Аҳадҷон Ҳусейнов. Қумсангир салом. Мо лаби обда нестем, мо хонаҳои худ модаем. Гипразема куҷошта? ҳари ман амихел ба тоқат гӯем. Ава ягоне ки як хело мебронанд ку дандон аллакай 6 моҳ 7 моҳ. Агар Нилуфар ба фикрам ими 8 моҳа буд, дандонош буромада буданд. Амин. Чхел хонаи хусру хуштоманад, квартира чида бадкати шумо намешинанд. Ва ё мегум ку хонаи худшонданд, аммо хонаи худ модаем. Мавзуна салом. Салом таҷик блог. Зурку молодец шумо шоира. Дилу гурда доштаед шумо гӯем. Ман наметонистам ихел. Адолат. Намедонам чи ба тез видео намекунам. Ҳамин аз ҳадди баъд танбал шудаем барои ҳамин чи. Ҳамин рӯз видео мешад насиб. Нагӯед ҳамин румтур. Охи ман ҳамин румтур мекунам, видеоша мебинам, манда маъқул нест, барое ки холи ҳичи нест нишончи, фақат хонаҳо тамом. Хай як та ҳоли видео кардагам мебинам кади ҳамхел влогда.
کانی نقض میشد یا که نه نقض نشود دیگر او دلیل میکنم تمام دیگر. تو من کوارتیره دو بچهشون خانه عدل دارن. نفهمیدم گپ تو نه خوشی خوشی نه شوخی دیه 180 تومان میسپرم برای وای فای. سلام منیره. سلام صداقت. سلام. صبر چقدر خوش رو کرده گفتین شما. سلام. لبای مهربانو رحمت ساز شما چخل. سلام. صفیالله میرزاєв شما شرمنده. اسکندر سلام رحمتی کلان. سلام روما. نقص کو طرفی داشت. رحمت نقص شما چخل. الهام بلوگر میخواین بلوگر شدن مرحمت ویدیو کنین یوتیوب دا پرتای نخی حالا شیشتین میگم سه حجرگی نیلوفر زرین نیلوفر دوشنبه ده موضوعنا ناتیای کی کجا گیه ها من نمیدونم من وای زبلاکیر کردم با پیداش دسته چی شبنم کنکورس کنم من یگان خیلی کنکورس راست دیگر نمیدونم برای چی همین آدمای کنکورس میکردگی بسیار شدگی هسته یا لیکن باوری کم شده است دل نازه نه خود ایسی موهاگی دندان برآوردک. سلام صداقت چخل چندر یه همین کوارتیر هایی که سه خانگاه هسته تمام سلام تنبل سلام احمد زایر سلام ها دیلیا کمتر دیر کردین سلام و اینی گرداک همون خانه های زمینکی دین شما گیپرازی میگون همون و اینی گرداک میگون همون خانه های زمینکی همونجا دم ما هم همون طرف ها دایم گویم خشته برو ما رمزولا ویدیوش هسته ویدیوش بینین با خوبتر فهماندگی هسته گویم
гуфтум ку квартирант не квартираи худашон мегум хонаи худшонда зиндагӣ мекунанд ва ё нилуфар кати ҷанг дорам ман вай суратда чӣ ба аҳадҷон ман чанд бор саволи шумода ҷавоб додам ку нозир мо шаҳри чикалта зиндагӣ мекунем салом майлиш ягон консерти бепул мекунанд шабнам майлаш ҳамин рӯз видео мемонад ҳамин рӯз видеода ҳастаст ёвуш салом чӣ хел душанбе ёки тоҷикистон мавзуна нафаҳмидам ман тоҷик ай душанбе не ки ман чикалсда зиндагӣ мекунам салом нозир чӣ ба ман ҳамада ответ додестам салом соз раҳмат шумо чӣ хел салом салом илҳом майлиш ва инстаграмда нависен гулноза ман ҳаминҷа хулиганӣ кардеста ки айгора кушоен гуфта мо шаҳри балашихара будем 93 соли таваллуд мана видеош ҳаста ку ҳам номи нилуфар ҳам номи ман ҳам нилуфар ҳарду муборочӣ ҳардуш як хелай видеош ҳаста хушрӯ карда фаҳмондагия оз ман инҷода фаҳмонам агар 1 соат мешад салом номи манаму номи духтарчамам нилуфар салом мо соли 2015 салом вай майлиш рафшан каме биёин шумо чӣ мехоҳед шумо сиёвуш салом раҳмат соз шумо чӣ хел дима мерган ман не канали шумо нема дига ман хоҳам ки канали шумода обуна шудагиам мавзуна майлиш ягон вақт шавҳарам кати дукаса шишта баъд нақл мекунем ки чӣ хел вохӯрдем гуфта не ҳоли москва намерам ҳоли имконият нест рафтанда майлиш тамошобинони гиромӣ ман ози видео мемонам дар омада видео тамошо кунед эфира тамом кунем ака
майли шози видео дар омада тамошо кунед. Ман оз видео мемонам, ҳамунҷо дар сиёвуш ҳастай. Майлиш. Шумо паспорти российский гирифтестен чӣ? Майлиш, ҳатман каналтон ҳозир дар омада тамошо мекунам. майлиш, хай тамошобинони гиромӣ. Насибо агар ки пага имконият шавад ҳатман мекунам эфир. Кай он вақти ман ҳамин бегоҳиё бекор шудам, ман эфир мекунам. Хай тамошобинони гиромӣ.